Assalomu alaykum barodaroни qandonabotim, zinda va sarbaland boshin. Hozir mo dar tarafxonaи Visol дар O'zbekistoni бародари taklif shidagim. Mana taklifnoma taklif shidagim. Bu ana barodaroни tojik va hojiyon mana mavjuda дар ин ресторани вала ҳавои O'zbekistoni бародари man taklif shidagim. Ҳамиҷа да хай mana зиёфат дурустаган. Иншоалло бо наворҳо мекунем. Сабаби дар озмуни блогерои сол иштирок накардани бобои Қандонаботон ман ҳамин буд ки ду рӯз боз ҳозир ман дар O'zbekистони бародарӣ дар ташкилӣ қай бобо ҳамин ташкили худа мегардам. O'zbekистон таклифнома мана парчами таклиф кардам. Бобоҳо бояд фақат дарахи ватан, дарахи бародаро, дарахи бародарои O'zbekistonам бояд муддао кунем. Ҳама вақт хоҳони пешравию сулҳу салоҳу зиндагӣ